10:15 шаб мо вай рафтосим. Имрӯз 9 майку мо лаби баҳрба салюта тамошо кардан барафтосим. ҳозир соати 10:30 ба салют мешад. ясмина мехи варишкаошан шарфу шапкаҳои ғавси зимистондаша пӯшандам ки всё равно лаби баҳр хунук мешад гуфта. ясмин мӯза короче зимистон бо ин пӯшондам. худаш кам-кам фачакадос барои ҳамин ғавс анҷом пӯштим. Почему ты куда едешь? На салют. А? На салют. Сегодня какой день? Понедельник. Понедельник? Да. Какой праздник? День Угу. День Победы. Молодец. Сегодня не понедельник, сегодня воскресенье. Через 2 часа будет понедельник. Мама, а ты помнишь, когда мы были у нас на комнате с папой? Я там на себе на окно видел, знаешь, такую машину, которую... Мама, Ау. ты мне поможешь сказать «Тихо, день Победы»? Да, помогу. Ты забыл? Да. Джонни соли инҷа мошин ба. Салют сар шуд. Мо пешаш ба рафтан ба успед накардем. Аммо дуртар мебинем. Чунки пробка сахт буд. Мӯл пробка буд гандая. Ого! О! Все, идем. Ух ты! Лаби баҳранги ҳамаш такаштос. До двойка с Днем Победы. Гуфта мо инҷа мондим, рафтим аку. Шуд адо шуд. Чанд минут шуд? Расо 10 минут шуд. Барои ҳамон 10 минут салюта дидан мо где-то намедонам ним соат ба омдим и то успед накардем. Соати 8 минут омдан дар кор буд. Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Заказамое гирифтам омдим. Мана Муроҷон заказаша ба дошта гаштааст. Инҷа Валдбериси аз ҳама мова наздик. Где-то 10 минути нара. Мо самокат заказ карда будем. Ҳамин самокат имрӯз омдааст, гирифтам омдим. Бовар кунед, самокатошон бисёр где-то 3-4 самокат аст. Лекин якташ удобна, дигарош неудобна. Озир мерим хони бабушкаш мебинем ҳамҷонда. Барои ҳамин удобне, ҳамон пешашанда дута балонашу, қафашанда якта балонаш, ҳамин удобнеш. Дигар неудобнеш, наоборот пешанда якта балон, қафонда дута. Ман ҳоли нишон метиҳам, ё дигар влогонда нишон дода будам, намедонам. Ҳама хеле неудобно самокате.
Амба ҳаду шапшти яхта самакти удобна ҷанг мекард. Ахираш мо харидим. Вай сол гирифтаг мо будим ба хиёлам дузондагӣ будим. Алакум брафтосим берин ҳаво нағз. Ман Ясмина бе коляска, бе самокат, бе ҳичи бировардам. Санҷам гуфтам ки кани метонад, ми немере. Ра рафта худаш. Не брафтос ра рафта. Камтар шӯхӣ мекунад медаваду. Стой! Салом тамошобинон боз як бор. Мо Ясминки Планета одежда омдим. Кавш гирем ягонта кросовка гирем гуфта. Кроссовки почакашанги майда шудаги, ҳам камтар кӯна шудаги. Кроссовка дидосим. Манай халако нархаш 750 рубли будааст. Наметонам размерош неки калон хушрӯтароша. ҳозир мебинем ягонта маъқул мекунем. Мегирим баъд мана чихе бошад. Дам нағзакча будааст, неки ҳамаша размераш калон 27. Муроҷион ба Ясмин ба примерно 23 дар кор. Мана инам хушрӯ будааст 22 будааст. Инҷа ҳамон размерҳое ки ҳай ҳамо ҳай 27. ҳозир мебинам баъд шумо биям нишон метиҳам. Мо магазин буромдем. Мана Планета одежда обув, магазини тоҷико. Мана инчанда вай ҳай чизе мебелоҳа. Ясмин феълашон дост. Телефона гирифтам. Дивано гандаям қимат. Мана ин дивано 56. Инаш вообще 94. Муроҷон сайди канда ҳозир муроҷона гиром дама мерем. Соат аллакай 5:20 шудааст. имрӯз берин ҳавои мо гарм. Баҳор шуд. Ҳаққоне. Садик ба омдим, муроҷона садик гирифтим. Ясмин уже кроссовки навки. Сразу пӯшид. Мана размераш 25. 24 размери худаш будасу. Мамо, як меня длякнуть. Ага, ғалтитку. 24 размери худаш будасу, неки ҳозир ягон ҳафта мепӯшад уже бо сандали ва мегузарад. То сентябра бо размераш ҳамон 25 мешад. Неки ин хеб вообще маълум не калон будагиш. Дарунаш рӯшан хел. Ин тараф ба гардгӯ манам хел геракадост. Давоми гапам зе буд ҳаме хел рӯша сахт мекунӣ. Чӣ қадар хоҳед калон не короче 25. ин сезон биам мешад зато. Мошина дидостими тортанга? Дар бораи самокат мегуфтагӣ будам. Ин самокати кӯнамо, мана самокати нави аввал бирис гирифтагӣ мо. Мешад нормали, лекин ин бо ин не всё равно баллонаш тунуктар. Мо Ясмин ба метим гуфтим вая нава ин муроҷион гирад гуфтим, чунки ин всё равно бақувваттар. Неки Ясмин надод. Ман ина мегирам гуфт. Нав даже налки алда куним алда нашуд. Хай муроҷион ҳака гаштаст вай гап намезанад, вай қовил. Барои ҳамин Ясмин чизе хоҳад, Ясмин ба ҳамин бечора муроҷиона алда мекунем. Иҳо ман ки пед накадост. Ин тараф раҳи калон. Всё. Давай вай тараф ба. Ин тараф набиём. Инҷанда мана хел. Вай ба. Победа вай баннер шинондагӣ. Брафти макун.
Вам весело, да? Ҳаво гарм ки ясми шапкиша надодос. Чека кашим намедоним. тамошобинон боз як бор хостам ҳамин самокатҳои нишон диҳам ки чӣ хелша гирифтан дар кор, чӣ хелша гирифтан дар кор не. Мана ин якум самокате ки монда буд, на Муроҷон ҳай мекунад, на Ясмин ҳай мекунад. Ин ҳама самокати неудобна. Ягон бор самокати пешанда якта баллону қафшанда дута баллона нагирифтон. Ина бисёр одамо мегирад барои ки 699 рубл, 700, 800, 900 рубл мезад магазинонда. Барои ҳамин бисёр кас арзон будааст гуфта мегирад, лекин ин вообще бахчаи неудобна. Вақти айкалсагида мехе рул чағ мезанад, бахча меғалтад. барои ҳамин мо Ясмин баям грим гуфта мана ина заказ кардим аз Валберис. чӣ хеле ки гуфтам нархаш несуд чанд пул буд. Инаша соли гузашта чирикаш ба аҳамият надидом, мо оли абери омдим прогулка. Инаша соли гузашта мо где-то 1600 ё 1900 мехеба гирифта будим. Агар хато накунам аз детский мир гирифта будим. аз ҳама удобниш манамин. ина ман аз Валберис бо арзон шуда скидка будаст гуфта заказ кардам. Фарқи ҳардуш пашти штон нест. Неки ҳозир мегӯям фарқи асосиша мана ин баллонаша дидоистоми ҳардуша. баллони ин ғафс, баллони ин борик. ин борик неудобна будаст. вай ҳай мекунад. Сале хе кунад агар уже мана баллонба нигаритон чизе мешад. вай неда сахт неда, ин намехел ҷонаш сахт долга мебуравад. як бор тела кунад долга мебуравад. ин камтар вай скоросташ сустар. мо гуфтим хай ин Ясмин ба мешад, лекин мо заказ кардим, Ясмин мақбул накард. надод ҳакоша кӯнаша, ҳаку ина Муроҷон ҳайка гаштааст, ина Ясмин ҳайка дост. ана мехел вақти самокат мехаритон ҳатман нигоҳ кунтон ҳамин баллонаш дута пешашанда дута қафошанда якта бошад. бо ҳама ҳамон ваяш ман аҳамият надодам. баъде ки харидим ҳадуша муқоиса кардам, аҳамият додам. ман то расм дида фикр кардам ки ҳамин ҳадуш яхе фақат рангаш дигар ва гуфтам даже ин зӯртар будааст. мана ин ваяш пасту баланд мешад гуфта чизеш рулаш, лекин главное ҳамин колесоаш будааст. албатта колесои ғафсаш нақстар чем борикаш бинигоҳ кардагенда. ин крепки не ҳамихел вайда ҳамихел уже маълум ки як сезонба мерад тамом. ина уже як сол гузашт, дуюм сол ба рафтост Муроҷон ҳайкада гаштааст.